китоб аст ки бо нури донишу маърифат роҳи мардумонро равшан сохта боиси пойдории миллат, таърих, забон, адабиёт ва фарҳанг гардидааст. дар заминаи ҳидоятҳои хиратмандонаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати тақвияти китобу китобдорӣ, ҷалби бештари ҷомеа ба китобхонӣ дар вилояти Хатлон бо пешниҳоди раиси вилоят соли 2025 соли фарҳанги китобхонӣ эълон гардида, ин иқдом аз ҷониби ҷомеа хуш пазироӣ мегардад. лозим ба ёдоварист ки дар китобхонаҳои шаҳру деҳоти Кӯлоб нақшачорабинӣ амалӣ гардида ҷавонону наврасонро ба китобу китобхонаҳо ҷалб менамоянд. яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар соҳаи маориф ва фарҳанг ин тарбияи насли ояндаи миллат дар рӯҳияи созандагӣ, бунёдкорӣ, ҳисси хештаншиносӣ, ватандӯстӣ, эҳтиром ба таърих ва мероси гаронмояи ниёгон, ифтихор аз комёбиҳои даврони соҳибистиқлолӣ, ташаккули ҷаҳонбинии илмӣ, равона сохтани майл ва завқу рағбати онҳо ба донишомӯзӣ, баҳрабардории ҳарчи бештари кӯдакону наврасон аз дастовардҳои илмию техникӣ ва технологияи муосир ба шумор меравад. бо мақсади татбиқи ҳадафҳои пешгирифтаи роҳбарияти олии кишвар ҷиҳати ҷалби ҷомеа ба китобу китобхонаҳо ки дар ин росто иқдоми пешгирифтаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба озмуни фуруғи субҳи доноии китоб аст, илм, фуруғи маърифат ва дигар озмунҳо бо пешниҳоди раиси вилояти Хатлон соли 2025 дар вилояти Хатлон соли фарҳанги китобхонӣ эълон гардидааст. ин ташаббуси наҷиб ба хотири ташвиқу тарғиб ва бедор намудани завқи ҷавонон ба китобхонӣ, рушди маърифати ҷавонону наврасон ва қишрҳои гуногуни ҷомеа нақши муассир хоҳад гузошт. дар шаҳри Кӯлоб як китобхонаи вилоятӣ бачагона ва 24 филиал китобхонаҳо амал мекунанд. инчунин дар донишгоҳи давлатии Кӯлоб, донишгоҳи инноватсия ва технологияи рақамӣ, коллеҷҳои омӯзгорӣ ва тиббӣ ва 53 муассисаҳои таълимии шаҳру деҳоти Кӯлоб китобхонаҳо фаъолият доранд, ки онҳо бо китобҳои тозанашр таъминанд. дар китобхонаи коллеҷи омӯзгории донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абу Абдулло Рудакӣ айни ҳол 21792 адад китобҳо маҳфуз буда, ҳолати нигоҳдории китобҳо дар китобхонаҳо хуб бароҳ монда шудааст. кормандони китобхона амарӯза ҷиҳати ҷалби ҷавонону наврасон ба мутолиаи китоб, озмуну маҳфилҳои бадеӣ баргузор менамоянд. با اعلان گردیدن سال 2025 سال فرهنگ کتابخوانی ما همه روزه در کتابخانه محفل های کتابخوانی بهترین دوستداران کتاب میگذرانیم. کتابخانه ما دارای کتابخانه الکترونی می باشد که با شماره 3050 عدد را تشکیل می دهد. همه روزه آموزگاران و دانشجویان از آن استفاده میبرند. ما کارکنان کتابخانه کالج آموزگاری دانشگاه دولتی کولاب تصمیم گرفتیم که در سال 2025 شماره کتاب‌های بدیعی، کتاب‌های متدی الکترونی را زیاد کرده و دانشجویان و آموزگاران را از آن دسترس نماییم. коллеҷи тиббии шаҳри Кӯлоб ба номи Раҳмонзода Раҳматулло Азиз дорои китобхонаи наву замонавӣ ва электронӣ буда, донишҷӯён ҳамарӯза ба мутолиаи китобҳои бадеиву илмӣ вориди ин даргоҳи муқаддас мегарданд. дар китобхонаи мазкур шумораи зиёди китобҳои электронӣ мавҷуд буда, донишҷӯён мавзӯъҳои дарсӣ ва берун аз онро дар вақти холигиашон дастрас менамоянд. ҳамарӯза дар вақтҳои берун аз дарс ба китобхона омада аз китобҳои электронӣ ва чопӣ истифода мебарем. дар китобхонаи коллеҷи мо ҳама китобҳое ки ба мо зарур аст, масалан бадеӣ, таълимӣ ва электронӣ дастрас мегардад. мо донишҷӯён миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдат, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем ки чунин шароитҳоро барои мо фароҳам овардааст. барои сайқал додани дониши мо озмунҳои ҷумҳуриявӣ ба монанди илм, фуруғи маърифат, фуруғи субҳи доноии китоб аст ва хондани асарҳои президент ва ғайраҳоро пешниҳод намуданд, то мо дар ин озмунҳо иштирок намуда дониши худро боз ҳам мукаммалтар гардонем. маъмурияти китобхонаи коллеҷи давлатии тиббӣ ба номи Раҳмонзода Раҳматулло Азиз бо эълон гардидани соли 2025 аз тарафи раиси вилояти Хатлон ҳамчун соли фарҳанги китобхонӣ нақшачорабиниҳо тартиб дода, ҳарҳафтаина маҳфилҳои илмӣ баргузор менамоянду шумораи зиёди хонандагонро ба ин маҳфилҳо ҷалб менамоянд. дар китобхонаи мо зиёда аз 27412 адад китобҳо мавҷуд аст ки аз он 10500 китобҳои тахассусӣ, 5000 таълимӣ
و باقی ماندهش کتاب‌های بدیعی میباشد. در کتابخانه ما 15000 کتاب‌های الکترونی موجود میباشد که از آن دانشجویان و آموزگاران ما وسیع استفاده میبرند. با اعلان گردیدن سال 2025 سال فرهنگ کتابخوانی از طرف رئیس ولایت ختلان در کالج نقشه چاره‌بینی‌ها تهیه گردیده و ما همه روزه محفل چاره‌بینی‌ها گذرانیده ایستاده‌ایم. در همه کتابخانه‌های شهر و دهات کلاب جهت در عمل تطبیق نمودن هدف‌های پیشگرفته رئیس ولایت ختلان همچون سال فرهنگ کتابخانه اعلان گردیدن سال 2025 تدبیرهای ضروری اندیشیده جوانان و نورسان و کل ساکنان شهر باستانی کلاب را به کتابخانه و مطالعه کتاب جلب می‌نمایند. شریف جان سفرزاده عزیزالله سعید، شهر کلاب، برای برنامه تحلیلی و جنبستی 7 روزی ختلان.